тамошобинон иззатманд, канданиҳои фоиданок яке аз ҷузъҳои асосии захираҳои табиӣ ба шумор рафта, дар рушду пешрафти ҳаёти инсон аҳамияти борис доранд. яке аз намояндаҳои канданиҳои фоиданок ин гранат ё худ беҷода мебошад, ки имрӯз дар экспозитсияи шуъбаи табиати осорхонаи миллӣ ба намоиш гузошта шудааст. гранат яке аз маъданҳои қадимтарин ба шумор рафта, номи он аз калимаи лотинии granatум гирифта шуда маънои дона ё доначаҳоро ифода менамояд, зеро он ба донаҳои анор шабоҳат дорад. гранат ба гурӯҳи минералҳои силикатӣ дохил шуда, дар табиат бо рангҳои гуногуни сурх, сабз, зард, норинҷӣ, қаҳваранг ва ҳатто шаффофи беранг низ дучор меоянд. ҳанӯз аз давраҳои қадим гранатро ҳамчун санги нимқиматбоҳо истифода менамуданд. имрӯзҳо низ онро бо туфайли зичи-зиёд ва дурахшишаш дар соҳаи саноати сабук васеъ истифода менамоянд. тамошобинон иззатманд, агар шумо мехоҳед оиди гуногуннамудии канданиҳои фоиданоки кишвар бахусус гранат маълумоти бештар дошта бошед, пас марҳабо ба осорхонаи миллӣ.